ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо бошем оғоз мекунем. инак дӯстон, шаби гузашта хабар баромад ки муҳорибаи Муин Ғафуров зидди Майлз Ҷонс мутаассифона барҳам хӯрд. Сабаб осеб гирифтани Муин Ғафуров. Оиди чиз худи варзгари тоҷик хабар дод. ӯ ана ҳамин акси худро бо ҷарроҳии пояш нашр карда чунин суханҳо навишт: дуо кунед бародаро ки тезтар баргардем. Иншааллоҳ ҳамааш дар пеш аст. Омин. мо нақша месозем, аммо Аллоҳ беҳтарин нақшасоз аст, навиштааст Ғафуров. хотиррасон мекунем ки муҳориба бояд рӯзи 2 ноябр дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардид, аммо мутаассифона барҳам хӯрд. мо ба Муин саломатӣ хоҳонем ва ба ӯ худбарқароркунии зуд орзумандем. бе пул ҳиҷомат дар шаҳри Москва ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин доруҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред? худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. шифофармо дар хизмати шумо. топови ҷангвари вазни сабуки UFC Ҷастин Гейҷи боварӣ дорад ки шабе ки ӯ зидди Ҳабиб Нурмагомедов ҷангид, ҳамон шаб Ҳабибро ягон кас манъ карда наметавонист. ман дар ҳамон муҳориба бой додум ва сахт ғамгин шудум, лекин ман мефаҳмидум ки Ҳабиб чӣ чизро аз сар гузаронид. ҳамаи чиз аён буд. ман медонистам ки падари ӯ 1-2 моҳ пеш гузашта буд. тасаввур карда метавонам ки чӣ қадар ин чиз эҳсосотона буд. ман ба назди ӯ рафта гуфтам: фикр мекунам ки ту худи ҳозир падаратро сахт хурсанд кардӣ. ҳамон шаб ягон одам дар рӯи замин Ҳабибро шикаст дода наметавонист, чунки ӯ барои як чизи хеле калон меҷангид, гуфтааст Гейҷи. ногуфта намонад ки Ҳабиб Нурмагомедов ба муҳориба зидди Гейҷи баъди марги падараш баромад ва ғалаба ба даст оварда карьераи касбии худро бо рекорди 29-0 ба анҷом расонид. чемпиони вазни вазнини UFC Том Аспинал омода аст ки бо чемпиони вазни ним вазнин Алекс Перейра супер муҳориба гузаронад. биёед суханҳои Аспиналро гӯш мекунем. албатта ки ман бо шодӣ ӯро дар вазни вазнин пешвоз мегирифтам. ман ягон вақт аз муҳорибаҳо отказ кардагӣ нестам. ман дар ин ҷо барои ҷангидан омадагиам. ин коре ҳаст ки ба ман писанд аст ва ин коре ҳаст ки ман бо он машғул шудан мехоҳам. ман мухлиси калони Алекс Перейраам. ман умуман мухлиси ҳамаи ҷангваронам, махсусан чунин ҷангварон ба монанди Алекс Перейра ва Ҷон Ҷонс, ва ман тайёрам ки зидди онҳо муҳориба гузаронам. баъди чандин солҳо ман ба қафо назар карда мегӯям ки бо ин гуна ҷангварон ҷангида будум, гуфтааст Аспинал. хотиррасон мекунем ки Том Аспинал чемпиони вазни вазнини UFC аст ки аллакай ҳамин шаби шанбе камарбанди худро дар муҳориба зидди Сирил Ган ҳимоя мекунад ва муҳорибаи онҳо муҳорибаи асосии турнири UFC 321 дар Абу-Даби мешавад. ана оиди Алекс Перейра бошад, пас айни замон ӯ танҳо як муҳориба мехоҳад ва ин муҳориба зидди Ҷон Ҷонс аст. Перейра боварӣ дорад ки муҳорибаи ӯ зидди Ҷон Ҷонс яке аз калонтарин муҳорибаҳо дар таърихи UFC хоҳад шуд. худи шумо дӯстон чунин муҳорибаро дидан мехостед ё не? чемпиони вазни миёнаи UFC Ҳамзат Чимаев ба доғистониҳо ҷавоби сахт дод. ҳамаи кор аз он оғоз шуд ки ҷангвари доғистонӣ Икрам Алискеров шаби гузашта интервю дод ва аз ӯ пурсиданд ки зидди Ҳамзат Чимаев ҷангидан мехоҳӣ. ӯ гуфт ки албатта, ман ҳатто тайёрам ки муҳориба зидди Ҳамзатро дар муддати кӯтоҳ қабул кунам. ва Ҳамзат ин интервюи Икрамро ба қайд гирифта чунин суханҳо навишт: барои чӣ одамон ба ин беақлҳо интервю медиҳанд? вақте ман мегӯям ки бо ягон кас аз Доғистон ҷангидан мехоҳам, пас ин проблемаи миллатчигӣ мешавад. вақте ки онҳо мегӯянд ки бо ман ҷангидан мехоҳанд, пас ин варзиш аст. бас аз дуруягӣ, навиштааст Чимаев. ва дӯстон, ногуфта намонад ки вақте Ҳамзат Чимаев гуфт ки зидди Ислам Махачев меҷангад, агар ки ӯ Ҷек Дела Маддаленаро шикаст диҳад, бисёри одамон Ҳамзатро танқид карданд ва акнун чӣ гуна ки мебинем Чимаев ба онҳо ҳамин гуна ҷавоб дод ва гуфт ки дуруя нашавед. худи шумо дӯстон дар ин бора чӣ фикр доред? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.